агар мард бошӣ ба саволум ҷавоб те. хитоби ман ба ӯ мардҳои фосиқи чашмчарони даюсе аст ки бо занҳои мусалмон робитаи номашрӯъ доранд, бо ҳамдигар суханони фаҳшу шаҳватангез мегӯянд ва ҳатто расми ҳамун шармгоҳшона мегиранд, барои занҳои мусалмон роӣ мекунанд. паноҳ ба худованд. хитоби ман ба ӯ мардҳои беғайрати фосиқе аст ки дар эфирҳо бо занҳои мусалмон суханони фаҳшу шаҳватангез мегӯянд ва насли ҷавона бо ин коршон фосид мекунанд. шуморо ба худо қасам, аз рӯи виҷдон ба саволум ҷавоб битие. оё ҳамин рафторе ки бо як зани бегона мекунӣ, ҳамин хел суханои фаҳш мегӣ, ё ин ки ба гуфти худат ман дили нияти бад надорум мегиву хоҳарҷону апаҷон гуфта бо ӯ робитаи номашрӯъ мекунӣ, ҳамин рафтора як марди бегона бо хоҳарат, бо ҳамсарат, бо духтарат, бо модарат агар анҷом тия, ҳамин кор барои ту писанд ҳаст ё на? туро ба худо қасам, агар мард бошӣ ба ҳамин саволум ҷавоб бите.